айни ҳол мо дар театри лухтаки афсона қарор дорем. ҳозир намоишномаи Бури Окубони Харгушак оғоз мегардад. дафша муборак. апа барои даролтон ҷанг мекунӣ? хубтон мекунам, фаҳмидӣ нопарсида гирифтен. апа мехарем миёрам. ай бай зана табгӣ анаиша заҳро дабрасон. хайриддини шариф зурай. хайриддин овоз дора. неки қадами қурбон мегзарозӣ. бовар накунӣ бирай муборакшӯ пирс. алло муборакшӯ гапзан. ай кавгаки даштӣ дар пуштаву и пиён буд.